ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Пеш аз оғози навор ҳамаи шуморо бо иди қурбон табрик мегӯм. Ба шумо тани сиҳат, имони қавӣ орзумандум. Бигзор ки Аллоҳ дар хонадони ҳар яки шумо файзу баракат ато фармояд. Бигзор ки Аллоҳ орзуҳои неки шуморо амалӣ гардонад ва ҳамаи мову шуморо ҳифз кунад ва корҳои хайри мову шуморо, ибодатҳои мову шуморо ба даргоҳаш қабул гардонад. Иди қурбон ба ҳамаи шумо муборак бошад. Акнун дӯстон, наворро оғоз мекунем. Расман моҳурибаи унвонӣ дар вазни сабуки PFL чемпион Усман Нурмагомедов бо рекорди 21-0 зидди Довталаб Арчи Колган бо рекорди 13-0 рӯзи 1 август дар Нью-Йорк. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед. Пас ширкати Шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи Паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати Шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Топови ҷангори вазни ним вазн UFC Пауло Коста боварӣ надорад, ки Ҳамзат Чимаев боз ба муҳорибаҳо бармегардад. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ман медонам, ки бисёри шумо муҳорибаи маро зидди Чимаев дидан мехоҳед, лекин фикр намекунам, ки ин кор рух медиҳад. Барое ки ӯ шикастааст, ӯ тамом кард. Фикр намекунам, ки ӯ бармегардад. Медонед, ман ин муҳорибаро пеш аз шикаст хӯрдани ӯ мехостум, лекин ӯ рӯҳан сахт нест. Аз ҳамин сабаб ӯ бояд, ки бисёр проблемаҳоро ҳал кунад пеш аз оне ки бармегардад. Ҳатто агар ки ӯ худро барқарор карда тавонад ва баргардад, пас аниқ имсол не. Барои ҳамин мо бояд ба пеш ҳаракат кунем. Ман ҳар чӣ зудтар ҷангидан мехоҳам. Моҳои июл ё август ман дар вазни миёна, дар вазни ним вазн ва ҳатто дар вазни вазн ҷангида метавонам. Ман номи се рақибро мегирам. Ҷош Хокит вазни вазн, Шон Стрикланд вазни миёна ва Майк Перри, гуфтааст Коста. Хотиррасон мекунам, ки Пауло Коста дар вазни миёна баромад мекард, лекин дар охирон муҳорибаи худ ҷангори топ ва бебохти вазни ним вазн Азамат Мурзакановро шикаст дода дар рейтинги вазни ним вазн ҷои ҳафтумро ишғол кард. Бо Ҳамзат Чимаев бошад, Пауло Коста аллакай чанд сол мешавад, ки душманӣ дорад ва онҳо як маротиба қариб ки занозанӣ низ карда буданд. Топови ҷангори вазни ними миёна UFC Карлос Пратес мегӯяд, ки чемпион Ислам Махачев ӯро рақиби осон мебинад, лекин ӯ омодааст, ки худро зидди Махачев санҷад. Ислам фикр мекунад, ки ман аз Иен Гери дида рақиби осонтарам, шояд ба он хотире, ки Гери маро шикаст додааст. Чӣ гуна ки ман аллакай гуфта будам, Леон Эдвардс маро ба замин афтонид, Ҷек Дела Мадалена маро ба замин афтонид ва Иен Гери низ маро як маротиба ба замин афтонида буд. Шояд аз ҳамин сабаб Махачев фикр мекунад, ки ҷанг зидди ман осон хоҳад шуд. Лекин вақте ки ман бо ин бачаҳо меҷангидам, ман оиди текдаунҳои онҳо фикр намекардам. Ман медонистам, ки ин бачаҳо дар замин маро бо тариқи усул шикаст дода наметавонанд ва вақти зиёд дар он ҷо идора карда наметавонанд. Барои ҳамин мебинем, ки оё Ислам маро ба замин афтонида ва дар он ҷо идора карда метавонад, ки ман ба по нахезам, гуфтааст Пратес. Хотиррасон мекунем, ки Карлос Пратес дар UFC ҳамагӣ як бохт дорад ва ин бохт дар ҷанг зидди Иен Гери бо қарори доваро рух дода буд. Лекин дар ҳамон муҳориба дар сонияҳои охири раунди панҷум Карлос қариб буд, ки Гериро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст медод, аммо вақт нарасид. баъди ҳамон мағлубият Пратес се муҳорибаи дигар гузаронид ва дар ҳар сеаш бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овардааст ва акнун ӯ яке аз довталабон барои камарбанд аст. Ана оиди худи чемпион Ислам Махачев бошад, пас ӯ оиди муҳорибаи навбатии худ чунин суханҳо гуфт. Медонам, ки муҳорибаи ман моҳи август баргузор мегардад, аммо оиди рақиб 100% боварӣ надорам, ки кӣ мешавад. Ман аллакай дар формаи хуб қарор дорам, гуфтааст Махачев. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, ҳатто худи чемпион ҳоло бо 100% боварӣ гуфта наметавонад, ки рақиби навбатии ӯ кӣ мешавад. Дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.